Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубаин саломатиётон хубай настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем барои шуморо бо як видеои нави дига тайёр кардем бардро, неки беҳад видеои хубай бардро. Дар ин видео як мошини фурӯшияй дар Тоҷикистонай мега ки ягон мошин боша дар Россия алиш мекунам. Оз ин видеода бо гапш мезанам бардро маълумотоша ва хонаҳои заминӣ бисёртарай ва квартираҳои арзон. Ҳамин видеоро то охиша тамошо кунем бардро, боварӣ дорам ки шумо дар ягон мисол хонаҳай квартира ё ҳамин мошине гуфтесам ҳамин маҳқултон мешавада. ва дӯстони азиз, касе ки хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорем метавонем ки тариқи имо WhatsApp дар мо равон кунем. Мо барои харидоро чизе ки роӣ мекунем рекламаш мекунем. Ҳамин як дона лайки бепул ҳаётон набурорен. Касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем ака. бардро курса гап мезанам. 1000 рубли русӣ баробар ба 147 сомониву 67 дирам. Дӯстони азиз, ака навора сар кардем, бо диққат хишро ака гӯш кунем. Касе ки суми хона ё квартира надора бардро метавонем ки мошини фасона бихарем. Бешухи нарх созай. Хишро гӯш кунем. Mercedes 203 кузовай соли баромадаш 2000 сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, мотораш 2 литр, коробка механик, трезош бардро электропакетай. Мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надора. Қарор дорад дар шаҳри Конибодом нарша бардро ва хоҳарои азиз 50000 сомон мега арзон мешава. Ва соҳибаш гуфтагия ки агар Москва, Питер да мошини хундай Солярис боша, алиша мекуна бардро. И бародар худаш ака дар Россия ё мега ки мисол ё мефурӯшмаш, ё дар Россия ё Питер ака хундай Солярис боша, алиша мекуна. Мумкин хай бардро дига мошин қатъиам алиш куна. Ина номрои телефон шамондагиам. Маълумоти бештара ё занг мезанен ё WhatsApp шуда менависем бардро. Мошини хубай не ки ай даст натен. дӯстони азиз, ака мегзарем ба диюм эълони имрӯза хонаи фурӯшия бардро бо диққат хишро гӯш кунен. нархшам арзонтарай, мақсад ҷои хуб дай. хишро гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, тарафи Будиён, қишлоқи Сурхобод. 8 сотиқ заминда 3 дархона кардагияй, як дархонаша бардро қатъи долонаш ремонт кардагияй мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ремонтиш миёна будай ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, ҳуҷҷатхона дора бардро, дарахтои мевадиҳанда дора. мисол имрӯз бига бо мевагиё мешава. мақсад мевагиёро мехӯрӣ, дар ҳамин хона ёнбош мекунӣ, бо хай айпай зиндагит мешавӣ. нархша 300,000 сомонӣ мега арзон мешава. خب 2 میلیون روبل میشیده 26450 دلار. خریدارای نمره تلفنش 3 تا نمره تلفن ایمو واتساپ داره زنگ بزنه. دوستان عزیز، بسیار وقت همی کانال خدمت اهمیت میتم. مثال 8000 10000 پراسموتر میگیره یک ویدیو. نه که بردارو همون 8000 10000 مثال تماشا میکنه، نه که همون 400 500 نفر لایک هم میجخین. خیر بردارو اگر امکانیت داشته باشین همون لایک ها را بجخین، یگان بخونه صاحب خونه شوه، این ثوابشون شما دا میرسه. دوستان عزیز، و کسی مهمونه در کانال ما پادپیساتسیا کنین تا از نوارهای نو ما با خبر بشین. بردارو دستگیری شما پیشروی ما رفتیم اکه. бардорои азиз, раҳмат барои дастгиритон. ака мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. ана як хонаи фасоне ки душанбе дар бардро хушугушкен нархш арзонай. боварӣ дорам ки ҳамин хонара мехаренда. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пишти заправкаи Фирӯз, ай бозори Корвон то хонара 9 километр дуртар будай. 2 сотиқ заминда 3 дархонаи фасон кардагия бардро. ошхона, ҳамом, ҳоҷатхонаи хеле чизо дора бардро. хонара ремонт кардагиян, ремонти фасон доране ки гирди хона чӣ хеле десем бардро дастурат маълума ёзи гирди хона маҳкам. дар трезош часпондагӣ ҳамин сума метиву медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. ову свет ҳам доштай. нархша 127000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. дӯстони азиз, 860000 рубл мешидай 11200 доллар. харидоро занг бизанен, имо WhatsApp дора. бардро ва пашкои азиз, дар ин видео квартираҳои арзонам ҳастай. барои ҳам бо як бор дига даётон биёрам то охири видеоро тамошо кунед, квартираҳои арзона бибинед. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. бисёр там дар мисол комментариҳо нависта буданд ки аз ноҳияи Муъминобод хона парто. бардро ин WhatsApp ма дароӣ кардан. хушо гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. чӣ хеле гуфтам, пеши мактаби 48 дошта будай. 8 сотиқ замин, 3 дархона, кухни, веранд дора. ову свет ҳастай. заминиш замини хубай мега.
касе харидор бошен да ҳамин номеро занг бизанен сумша мегуфтай мисол ҳамаша мефаҳмонда шумода мо дар нарша гуфтагӣ нест бардро нархиш бо маслиҳата яъне ки дагаварной номерои телефонаш ҳастай ватсап ҳам дора бардро агар форатон ки нарша бифаҳмен занг бизанен. дӯстони азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза ҳами сумешид ҳози ҳами хонара мехаридам. барои чӣ мехаридам? мақсад ними пулша медодам, нимша ососта додан мегирифтам. ҳами акаам хеле гуфтесай мақсадоз хушук гӯшкунен. Хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кӯлобод, 5 сотиқ заминда 3 дар хонаи фасон кардагӣ, ремонтчи коробка, ову свет ҳаст. ҳуҷҷатош 100%, 15 дона тахтаи 6 метра 50 падарка касе ҳами хонара бихара. нарша бардоро ва хоҳарои азиз 85 000 сомон мега арзон мешава. агар ними пулша битен, нимша бадам битен мешидай. хоб 575 000 рубл мешидай, $7500. дӯстони азиз мегзарем ба як хонаи фурӯшӣ, хонаи зурае бардор ҳамин лави раҳи мисол бохтар душанбе даёз бо дастурат раҳа мебинен хушук гӯшкунен. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар расветаш лави роҳи калон бардор на раҳ дидесен 10 сотиқ замин 3 дар хона қатъи калдор шай хонаҳо ремонт кардагия мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. бо дар бари хона бардор фундаменти як хонаи 5x3 калдор, баня, ошхона, анҷомхона, дегдонхона фундаментш рехтагиёз дастурат мебинен. ову светш бардор пастаяни ҳастай мақсад ову свет танқисӣ намекашен. нархша 135 000 сомон мега бо арзонам мешава. соҳиби хона илтимос кардагия ки касе харидор нестен илтимос беҳуда занг назанен гуфтагия бардору. дӯстони азиз нархша чӣ хеле гуфтам 135 000 сомон 914 000 рубл мешида $11900. номерош ҳаст имо ватсап ҳам дора харидори аниқ бори дигар мегӯм ки занг бизанем ба бардро ва хоҳарои азиз тамошо кардесен охи бига ки ҳо ака тамошо кардесема мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ квартираҳое ки мисол шумо ждат доштен да лайк ҳабиҷихен касе мемонен подписатсия кунен дӯстони азиз дастгирии шумо пешравии мо бо як бор дига бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе якхонага дар 1 этаж қарор дорад 47 квадратни метр пеши ҳаёти нав да бидай шаҳри Душанбе дом навастройкаи хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки ову свет доимӣ ҳастай нархша 135 000 сомонӣ мега бардору ана хай русиву долларш дар бар экран навистагим касе харидори аниқ бошен занг бизанен ина ҳаму дом бардору дӯстони азиз ба хотири бародарои ғарибмон бо як квартираи арзони дига қарор дорад дар шаҳри Душанбеай хоб квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе чӣ хеле гуфтам якхонага дар 6 этаж қарор дорад 30 квадратни метр райони Сино дом бародарҷоно навастройкаи хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки политехникам канечкаи маршрути 7 бо ремонташ охири нарша илтимос беҳуда занг назанен гуфтагия бардоро дом шашошиёна бидай якхонага дар 6 этаж хеле гуфтам бардоро нархиш 170 000 сомонӣ бидай 1 миллиони 151 000 рубл мешидай $14990. бардорои азизам мегзарем ба 9 миллиони имрӯза видеои пешнара комментариёро хондам ба гуфтан ки шаҳри ваъда ягон квартираи арзон биё бардорои ина мисол хоҳиши шумо амалӣ гардид меган ку квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат якхонага дар 2 этаж қарор дорад 25 квадратни метр домои пешина хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки срочно якхонагаи фурӯшӣ дар 2 этаж қарор дорад 25 квадрат шаҳри Ваҳдат Хӯросон 16 назди мактаби Терешков хай бардор касе ки ай ваъдатен фаҳмиден ки ман ҷои ваъдата гуфтесам нархша 160 000 сомонӣ мега бо арзон мекадай мақсад бардор бо таргаватам мекадай 1 миллион 83 000 рубл мешидай $4100. харидорои аниқ занг бизанед дӯстони азиз мегзарем ба 10 миллиони имрӯза бо як квартираи арзони дига
бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар номи пешинаш қурғонтепа касе намедона дихонага дар 2 этаж қарор дорад 36 квадратни метр шаҳри бохтар бардуро тарафи ҳукумати вилоятӣ шуда будай думои пешинаи хона ремонт кардагия соҳиби квартира бардуро бисёр маълумот додагӣ нест фақат навистагия ки ана дихонага дар 2 этаж қарор дорад срочни бояд бифурӯшемша нархша 190 000 сомон мега касе харидори аниқ бошен арзон мешава номерои телефонаш ҳаст бардуро харидори аниқ занг бизанед. дӯстони азиз ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки хона замин квартира дар шумо дар кора дар комментария бинависен ман арзонтар ёфтам ё ки мисол мада арзонтар роӣ кардам ман барои шуморо реклама мекунам бардуро ва касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо кардем ва дӯстони азиз агар лайк ҷиқидагӣ набошен аммо як дона лайки бепала биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен форатон ки видеои наи мара якмин шида тамошо кунем бардуро ҳатман подписатсия кунен ва агар битонен дӯстони азиз ҳамин видеоро дар имо дига сайтҳоятон падилитсия кунен раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша хайр.